И румолоро бинем, 20 сомон. Инам ё 20 сомона. И бо рангошай. Ина ёра нигоҳ кунем, 50 сомон буд аввал, 40 сум шуд, 30 сум шуд, 20 сум шуд, лекин мегӯянд 10 сомон намешавад. Фикр накунем, ба 10 сомон мешавад, баъд бихарем. И ай модарам мерава, тамомам мешавад, сезоншам мерава. Хай, сексада хонада созай, хушрӯча када, фасонча када, и румоло бандену. Лекин гуфтам фурӯшанда, ки одамо фикр накунанд, ба 10 сомон мешавад, даин 20 сомонишон бихарем. Духтаракои хушрӯ, ай и зиёда аз 20 рангай. Баъд не, румолои очагӣ ҳастай, ғеҷим мегӯянд, ба хиёлон ғиҷима, инами шолдоро. Хулоса, иноям 20 сомон. Ина касе дар корай, марҳамат, доставкаам доранд. Ина раҳи Корвонсити, Хитои бозор, и тараф бошад раҳи Пажаркай. Дӯстони азиз, инами румоло ҳамаш 20 сомон, ё пахтагӣ тозаҳам, 20 сомон. Доставкаам доранд. Нашади доставка метавонед дар ватсапи рӯи экранда нависед. Бибиҷоно барои модарои румолои калон мекунанд ку, дӯстони азиз, 65 сомона румоло 35 сомон шудагай, нархи оптовый. Бовар мекунед, ина кабуд дорад, ҳамаш сафеда, гулошон дига, кабути электрик, салатовый, сабз, серенький, коричневый, бо гулош ҳар намуда. Ҳама ами 35, ҳамиҷа то инамия 35, то анамия 35 буда. Дӯстони азиз, ина касе дар кора, марҳамат, метавонед даромада дар ватсапшон заказ кунед. Суроға: бозори Корвон, байни Пажаркаву Корвон Сити, охири ряд, пеши Хитои бозор. Контейнери чанд буд? 129, 129 контейнер. Инам ё 35. Ина шикои азиз, нигоҳ кунед, шарфо туймонак, маъракагардак. Баъде ки обычно дар сар беҳад хушрӯ. Ина барои худтон метавонед харидорӣ кунед: 5 сомон, 7 сомон, 10 сомон, ай 5 сомон то 20 сомон. Аз мо 20 сомоношам нишон метиҳем. Дӯстони азиз, барои маъракамонак беҳади баъд хушрӯай, лекин барои истифода барои шахсии хонагии худтондам 100%. Дӯстони азиз, 5 сомон, 7 сомон, 10 сомон. Ин иҷа мере, духтаракҳои хушрӯ, иёш бошад, нархошон 20 сомон. Ҳамё бистияна. Ира бинед, дӯстони азиз, ранги дубайскиам. Бовар кунед, ягон ҷо тӯҳфа бурдандам хушрӯай, маъракамонидам хушрӯай, истифода баридам хушрӯай. Ҳамаш 20 сомоная, духтарак, ҳамаш 20 сомона. Ина, духтарако, агар хоҳен, ин хеле чидорша бигирен, резинка задагиша хоҳен, ин хелишам ҳастай. Ҳама инам ё 20 сомон. Дӯстони азиз, тигриё чанданд? Контейнер 190, контейнер 190, ряди Хитой бозорай. Корвонсити катиам омада метавонем, Пажарка катиам омада метавонем. Охири рядай, ряди Хитой бозорай, контейнер 192. Суроғашо осон ёбай. Маълумоти бештар аз фурӯшанда мегирад. Иёам 20 сомон будай. Тигрию чанд намуд дигай. Духтаракои хушрӯи, шарфоя бинед, чӣ хел хушрӯчай. Нархошон 25 сомон, акциониш дигай 50 сомон будай. Зиёда аз 50 ранг дорад. Ина рангоша хеле нишонтиён, биненда, рангош, ҳама рангош хушрӯан, сангакҳои дождик задагӣ. Суроға: бозори Корвон, байни Пажарка, Корвон Сити, ряди Хитои бозор, контейнери 192. Анами шарфо ҳамаш 129 будай. Духтаракҳои хушрӯ, описанида дар ёдум мона, бо мемонам суроғара. Суроға нофаҳмо бошад, метавонед рақамода занг бизанед, маълумоти бештарро аз худи фурӯшанда гирем. 25 сомон анами шарфо ҳамаш, духтарако азиз. Анаи шарфоро бема кушода нишон тиҳем шумода. Нигоҳ кунед, чӣ хел цветакш необычный. Ё корҳои дастӣ, дӯстони азиз, бейни хели ваиш, бейне хеле як шай. Хулоса, бепарпарак мешавад. Бепарпарак касе дар кора, марҳамат. 140 сомон буд, ҳозир нархи акция кати 90 сомон шудаги. На, расцветкош ҳама корҳои дастиян, нигоҳ кунед. Суроға: бозори Корвон, даромадгоҳ байни Пажаркаву Корвон Сити тоис мешавад, ряди Хитои бозор, контейнери 129, 129. Ина рангош, дӯстдорони ранги сиёҳ, бо украшенияшонам сиёҳай. Ина касе дар корай, марҳамат. Таракони шарфе бинед, чӣ хел хушрӯчаанд. Ман шахсан худам ҳамин чиз бисёр истифода мебарам. Ина дастарам ҳозир ҳастай, нигоҳ кунед, фасони бадан. Рости гап, инам ё 90 сомонанд, акционный 120 сомон будай. Ҳам паҳман, ҳам дарози хушрӯан, рангош вообще рангои необычный. Шарфҳои корҳои дастӣ, яъне ручная работа, 90 сомон. Ира бинед, чӣ хушрӯай, цветош ҳамаш хушрӯи бад, хушрӯ. Ҳама амбре мепурсен. Ина амбре дар ин мағоза ҳастай. Медонед чи, ҳамиро 90 сомон навор доштем, ҳозир чанд сом шуда акция кати? Серьёзно, нарх наво. Ира бинен, охи духтаро, ин ҳами шарфи фасон 60 сомон, шок цена. Зиёда аз 10 ранг дорад, доставка ҳам дорад. Дӯстони азиз, метавонед нашоди доставка дар ватсапи рӯи экран буда нависен. Баъд дождикҳо ҳам ҳаст, духтаракҳои хушрӯ, нигоҳ кунед. На, дождикҳоям ҳазору як намудай. Ҳамаи намиё 60 сомон. То анамиҷая, То анамҷия 60 сомон. Биё дар давоми видео нархиам ёрам бигӯем, ха хушрӯ чанд пахтагиё. Ё чандиян? Дар давоми видео 60 сомон ая, ёрам 60 сомон будай. Ё пахта, пахтан беҳад хушрӯи бадан. Ё чи? Иноям амбре будай, дӯстони азиз, нигоҳ кунед рангошона 60 сомон. Инош чи? 60 сомон. То анамҷия 60 сомон, дӯстони азиз. Бозори Корвон байни Пажаркаву Корвон Сити, ряди Хитой бозор, охири ряди Хитой бозор мешавад. Яъне, дӯстони азиз, контейнери 190 29 129, фақат контейнера хато мекунем. Хушрӯ, дар ин мағоза акция барои подписчикои мо кардагиян. Панҷта мехаранд, я шашум тӯҳфа мешавад. Ина бинед, духтарако хушрӯ, ҳамё 80 сомон будай, ҳозир 40 сомон кардагиян, плюс тӯҳфа. Панҷта мехаранд, шашумш тӯҳфа. Маърака дорен, тӯй дорен, метавонед харидорӣ кунед, дӯстони азиз. Мисол, бояд тайга тӯҳфаи шумода. Нархи акционный, дӯстони азиз. Як чиз дигара фаромӯш кардем ки бигем гапам. Хулосаи гап, касе обуначии каналшон ҳастанд, хеле тӯҳфаҳошонай, метавонем биён баъдан аз наздик дида харидорӣ кунед ё ин ки заказ кунед, доставкам дорад. Сангошон чанд намуда, нигоҳ кунед, ин намуд санго ҳастай, амбреи хушрӯи бадан, сангошон хамелеон, байни хеле сангошон ҳаст, сангои хушрӯи бадай. Дар давоми видео тигроям монем. Тигро чандиян? 50 сомон. Ёш чи? 50 сомон, дӯстони азиз. То охиршона, то инем охира 50 сомон, нигоҳ кунед. Ни азиз, органзора бинед, як дунё ранг дора, акционный 50 сомон буд, ҳозир бошад, подписчикои азиз, 25 сомон, шок цена, бовар мекунед? Нарху наво ай грандиозный гузаштагай. Ай дасар меистодагиош ай, дӯстони азиз, дасар хуш шурӯъ местанд. Цветошон вообще шикарный бадай, нигоҳ кунед. Мана ҳама инами 25 сомон шудагай. Бозори Корвон, байни Пажаркаву Корвон Сити, дӯстони азиз, охири ряди Корвон Сити, Хитои бозор, дӯстони азиз, нархҳои нами ҳама 25 сомон, бовар кунед, нарху наво ҳайрон кунанда. Контейнери 129, ҷои якай Далер. Нигоҳ кунед, чӣ хел шарфҳои богатый батон ёфтам, ҳама шарфҳои эксклюзив, бовар мекунед? Ҳозир нишон метиҳем тона кушода. Нархҳошон 120 сомон буда, туй гардак, маъракардак, ҳозир бошад 80 сомон, шок цена. Ира бинед, духтаро, хушрӯчаян. Баъд сезон надоранд ин хеле туй гардак, маърака гардако, дӯстони азиз, метавонед аз ино харидорӣ кунед. Ина рангош. Контейнери 129, ҷои якай Далер, ряди Хитой бозор. Дар давоми видео ниҷада шарф нишон метиҳем, духтаро. Немхе дидан гирен, кадомиша нархшон нагуфтам, шумо скриншот кунен, дар ватсапшон партен, нарху наво маълумоти бештар аз худи фурӯшанда мегиред. Зам шарфҳои тӯйпӯшак, маъракагардак, нигоҳ кунед, 130 сомон буда, ҳозир акционный 80 сомон шуда, бовар мекунед? Ҳозир рангоша нишон метиҳем, рангош беҳад бисёрай. Ина нигоҳ кунед, рангош чӣ хушрӯя, духтаро. Мана анами рангошой то анамиҷора 80 сомонӣ. Охири барномаш дага, дӯстони азиз, анака обша обзор мекунем, нигоҳ кунем, дар чӣ намуд шарфа, ҳазору як намудай, бовар кунем, анам хеле обзор карда меравем. Ина, дӯстони азиз, ниёра 100 сомон кардиян акционный, бовар мекунем? Азиз, анами мағозаро имрӯз навор гирифтем, нигоҳ кунем, ин ряд, ряди Корвон Сити, ина охири ҷои оптовый материалҳояку, баъд бо и тараф Хитои бозор мешавад, дӯстони азиз. Анам и тараф катиам биёй мешавад, ана и раҳ боша, дарвозаи Пажарка кати меоратонам, хеле рост мин. Контейнери 129 ай, нигоҳ кунед, духтарако, суроға осон ёбай, бовар кунед, биёен аз наздик дида харидориам кунед мешавад. Тамоми намуди шарфу румолҳо дорад. Нархҳо сар мешавад аз 5 сомон то 150 сомона. Румолҳои ғиҷими калон низ ҳамчунин доранд, духтаро. Дохили мағоза аз наздик навор мекунем. Шарфу румолҳои калон барои модарҷоно ҳазору як намудай. Ира бинед, духтаракои хушрӯ, инами румола ки бовар мекунед, 65 сомон буд, 65 сомон буд, 35 сомон шуд, 5 сома, 10 сома, 20 сома, 50 сома, ё 20 сомон шуд, ё 5 сомон, 7 сомон, 10 сомон. Баъд дока мегем, румоло бибигӣ, румоло чагӣ, ё барои маъракамонак ҳазору як намуд дора. Ани шарфҳои чаканӣ, румолои чаканӣ тоиз доранд, духтарако. Обша обзора, духтаро, дигар навор намекунем. Баъд рӯи видео метавонед шумо скриншот кунед, дар ватсапшон партем, заказтонро қабул кунанд, доставкатонам роӣ кунанд. Дӯстони азиз, Балхо мепурсем ку, дар иҷа ай Балхо будай, духтаро. Ман фикр кардам, дига Балх шарф намеёвем, лекин дар ин мағоза наличида ҳаст, дӯстони азиз. Як обша обзорча апа гузарам, обша обзорчаи, духтаракои хушрӯ, охирон видеомонай аз ҷои акай Далер, контейнери 129, пеши Хитои бозор дар. Дӯстони азиз, маълумоти бештара аз худи фурӯшанда мегирад. Ватсап дар рӯи экран калон калон мондагиай. Чуноне ки гуфтем, то охири видео тамошо кунед, нарху наво ҳамаш ҳаста, духтаракои хушрӯ. То суроғо 20 сомон, бовар мекунем?